дуруд ба роғибони барномаи ФАТ ва мухлисони рақобатҳои шадиди мусобиқаи Лигаи Якум. Ин навбат даври 8-уми чемпионати мазкурро шаҳру тавзеҳ медиҳем. Бо мо бошед. даври 8-уми чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои Лигаи Якум ҳарчанд бозиҳои ҷолибу серголро пешкаш кард, аммо ҷадвали мусобиқа ҳамон гунае ки буд боқӣ монд. Фақат чанд тағйирот ҳамин аст ки Саразми Панҷакен ҳамакнун ба ғалаба кардан шурӯъ кард ва мавқеи худро низ дар ҷадвали мусобиқа беҳтар намуд. Чанде пеш ин даста то ҳадде суст буд ки дар хонаи охирини ҷадвал ҷойгир шуда буд. Акнун тими Водии Зарафшон дар миёнаи ҷадвал, яъне дар мавқеи 8-ум қарор дорад. Ҳулбуки Восае ки то имрӯз сахттарин дастаҳоро аз садди роҳ берун мекард, муқобили Ёқути Навкор ва яке аз заифтарин дастаҳои мусобиқа ба пирӯзӣ ноил нашуд ва дуюмин мусовии худро пешорӯи 6 ғолибият истиқбол гирифт. Парвоз ба қавле дар парвоз аст ва то расидан ба садри ҷадвал ҳамагӣ як қадами кӯтоҳи дигар боқӣ мондааст. Феълан фосилаи имтиёзҳо миёни Ҳулбук ва Парвоз як хол аст. Инам дар ҳоле аст ки дастаи Парвоз нисбати Ҳулбук як бозӣ кам сипарӣ кардааст. Дар сурати ғалаба дар бозии навбатӣ тими Парвоз метавонад ба таври автоматӣ ба мавқеи аввал барояд. Хулас ҳамин гуна ба қавле кору бор. даври 8-уми мусобиқа барои дастаҳои имтиёзкоркун хеле мусоид буд то ба ҳадафҳои худ наздик шаванд. дар ин нашри барнома нисбати рақобатҳои даври мазкур фарохтар ҳарф мезанем. моро пайгир бошед. дар аввал гуфтем ки Саразми Панҷакен дар ин давр яке аз бозиҳои муҳими худро паси сар кард. бозии онҳо дар даври 8-ум муқобили Сарҳадчии Ҳамадонӣ росомад. Саразми Панҷакен бояд ин рақобатро муболиға карда гӯем бо дандонҳояш меқабид, чунки муқобили Сарҳадчии заиф ба даст овардани имтиёзу дур шудан аз таххонаи ҷадвал айни муддао буд. футболбозони шаҳри Панҷакен идораи бозиро аз аввали дидор ба худ гирифтанд ва ҳуҷумҳои паёпаи худро ба роҳ монданд ки дигар футболбозони Сарҳадчӣ маҷбур шуданд дар хатти дифоъ бишинанд. дар қисмати аввали бозӣ ва ҳанӯз дар дақиқаҳои аввал футболбозони ин даста ба задани гол даст ёфтанд ва ҳамин тавр ба қавле пеши роҳи худро кушода намуданд. баъдан ҳисоби бозӣ чанд шуду футболбозони Сарҳадчӣ тӯли 90 дақиқа чӣ ҳаётеро пушти сар карданд, ҳамкоронамон аз шаҳри Панҷакен гузориш медиҳанд. пас аз оғози начандон бо барони мавсим, натиҷаҳои дастаи Саразми шаҳри Панҷакен дар даврҳои охир рӯ ба беҳбудӣ ниҳоданд. инам пас аз он рух дод ки Лигаи футболи Тоҷикистон варзишгоҳи хонагии Саразмро ниҳоят қабул кард ва иҷоза дод то ин даста бозиҳои хонагиашро дар варзишгоҳи хеш қабул кунад. рақобати даври 8-уми Лигаи Якуми кишвар байни дастаҳои Саразм ва Сарҳадчии ноҳияи Ҳамадонӣ маҳз дар варзишгоҳи марказии шаҳри Панҷакен доир гардид ки дар он мизбонон муддаи баҳри ғалаба ба ҳисоб мерафтанд. дар ҳузури мухлисони худ дастаи Раҳматулло Фузайлов тавонист пирӯз гардад, вале ҳеҷ кас интизор набуд ки рақобат бо ҳисоби бузург хотима меёбад. ҳанӯз дар дақиқаи 6-уми майдондорӣ соҳибони майдон пас аз як партофти зебои сарвони даста Отабоев Неъматҷон ва зарбаи нишонраси ҳамлагар Исматиллоев Шукрулло ҳисоби бозиро кушоданд. дар дақиқаи 31-уми бозӣ ҳамлагари Саразм Ҳомидов Раҳматҷон аз контрҳамла рақибонро ҷазо дода ҳисобро 2-0 кард. то анҷоми қисми аввал соҳибони майдон чандин имкониятҳои дигари худро истифода кардан натавонистанд, вале дар хатти ҳимояам қавӣ буданду нагузоштанд то Сарҳадчӣ назди дарвозаашон лаҳзаҳои хатарнок созмон диҳад. дар қисми дуюм Саразм ба задани боз 2 голи дигар даст ёфт. дар дақиқаи 61-уми вохӯрӣ Зиёев Хайём пас аз партофти кунҷӣ тӯбро бо сар дохили дарвозаи рақибон намуд. дар дақиқаҳои охирони рақобат бошад Қурбонов Шерзод ки аз курсии эҳтиётӣ ба майдон омада буд, бо як тӯбронии зебо на танҳо 2 ҳимоятгари рақиб, балки дарвозабонро ҳам дар ғафлат гузошта бо голи худ ба ин бозӣ нуқтаи ниҳоӣ гузошт. ҳамин тавр рақобат байни дастаҳои Саразми шаҳри Панҷакен ва Сарҳадчии ноҳияи Ҳамадонӣ бо ҳисоби бузурги 4-0 ба суди мизбонон хотима ёфт. беҳтарин бозингари дидор сарвони даста Отабоев Неъматҷон дониста шуд ки дар ин бозӣ муаллифи 2 партофти головар гардид. То, что касается самой игры, мы уже договаривались, готовились, настраивались. У нас такая ситуация, что каждая игра сейчас финальная. Из-за этого немножко у ребят волнение. Выиграли убедительно, крупно, по делу. Но я думаю, если бы реализовали все моменты, достаточно больше было бы голов. Но опять же, спасибо ребятам за игру, за самоотдачу, за победу. И спасибо болельщикам Панҷакента за такую теплую поддержку.
بازی دیگر که شاید اول برای مخلصان فوتبال آنقدر جالب نبود ولی در رفت بازی اعتبارش بلند شد این اداره دسته‌های یاقوت شهر وحدت و هولبوک وسه باشد. گپ سر این است که یاقوت فعلا در تخانه جدول است و هولبوک وسه در صدر اول. اکنون باید بازی زور چمپیونات و ضعیف مسابقه چخل برگزار میشد. یاقوت تا آخری با هولبوک همگی 3 امتیاز داشت و دسته وسگی در نوبت خود باید این بازی را غلبه میکرد تا موقع اول را برای خود مستحکمتر سازد. در نهایت بازی شروع شد و فوتبالبازان هر دو طرف برای زدن گل کوشش میکردند. در قسمت اول دیدار فقط فوتبالبازان دسته هولبوک در دقیقه 41 با زدن گل دست یافتند. قسمت دوم بازی باشد فوتبالبازان دسته یاقوت بازی را اداره میکردند و در دقیقه 60 دیدار با زدن گل دست یافتند که دیگر همین خیلی با یگان طرف میسر نشد تا حساب بازی را تغییر بدهند. بازی مساوی انجام یافت و شماره امتیازهای یاقوت با 4 گل برابر گردید که او را در موقع 12 جدول مسابقه قرار دارند. بازی دیگر این دور رقابت دسته‌های پرواز و دوشنبه بود که در میدان خانگی تیم پرواز صورت گرفت. گپ سر این است که فوتبالبازان دسته پرواز فعلا در حالت خوبی ورزشی قرار دارند و با مقصدهای اصلی خود نزدیک میشوند. دوشنبه باشد با قول حال و احوالش اونقدر خوب نیست. اطراف تخانه جدول چرخ میزنند و بازی برایشان مقابل پرواز اونقدر خطرناک هم سپری نشد. فوتبالبازان دسته شمال کشور هنوز از اول دوره بازی را به خود گرفتند و یگان هجوم انجام دادهشان بر هدر نرفت بگویم خطا نمیشود. جهانگیر علیف، سوربان افغانو و محسن رستمزاده از سرکارترین فوتبالبازان این دیدار بودند که دیگر پشت زدن گل‌های پیاپی با قول وقتی سرخوری نداشتند. این بازی با حساب چند تمام شد و چند کس گل زد همکارانم شرمیدند. بازی дастаҳои парвози фурудгоҳи байналмилалии хуҷанд ва душанбе аз серголтарин рақобатҳои даври ҳаштуми чемпионати тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои лигаи якум буд. ҳанӯз дар дақиқаи ҳафтуми дидор футболбози дастаи парвоз ҷаҳонгир алиев ба задани гол даст ёфт ва ҳисоби бозиро боз намуд. ҳамагӣ баъди гузораи 10 дақиқа футболбози дигари дастаи парвоз асадбек ҷурабекзода аз як партофти ҳамдастааш ба хубӣ истифода бурд ва ҳисоби бозиро 2-0 намуд. сорбон афғонов яке аз дурахшонтарин бозингарони ин рақобат буд. ин буд ки дар як фурсати хеле мусоид бо зарбаи қавӣ тавонист дар дақиқаи 21-уми дидор ҳисоби рақобатро боз ҳам афзун созад ва онро 3-0 гардонад. дигар рақобат ҳамин хел бо идоракунии футболбозони дастаи парвоз паси сар мешуд. ҳамагӣ баъди 4 дақиқаи голи сеюм боз асадбек ҷурабекзода голи навбатиро ба ҳадаф расонид ва ҳисобро 4-0 кард. бо ҳамин ҳисоб дастаҳо ба танаффус рафтанд. қисми дуюми бозӣ барои дастаи душанбегӣ хуб оғоз шуд. онҳо дар дақиқаи 50-уми дидор тавонистанд ки барои худ пеналти кор намоянд. зарбаи 11-метраро футболбози ин даста фурқон раҳимзода ба хубӣ иҷро кард ва ҳисобро 4-1 намуд. аммо дере нагузашта боз дастаи парвоз бартариятро ба зимма гирифт ва дар як ҳуҷум ба задани гол даст ёфтанд. инро бозингари ин тим муҳсин рустамзода ба ҳадаф расонид. ҳамин тавр баъди зиёда аз 10 дақиқаи бидуни гол боз футболбозони дастаи парвоз имконияти дигарро ба вуҷуд оварданд. ҷаҳонгир алиев муаллифи дубл шуд. ӯ дар дақиқаи 67 голи дуюми худро ба самар расонид. ҷаҳонгир ягона нафаре аз ҳайати парвоз набуд ки дубл кард. дар ин баробар аниқтараш дар дақиқаи 71-уми дидор голи охирини бозиро ба ҳадаф расонид ва ҳисоб билохира 7-1 ба фоидаи дастаи парвоз гардид. бо ҳисоби бузург ғалаба кардани парвоз мавқеи онҳоро дар ҷадвал беҳтар намуд ва бо як имтиёзи кам аз ҳулбук дар ҷои дуюм қарор доранд. душанбе бошад дар қатори дастаҳои заиф аст ва мавқеи 11-уми ҷадвалро моли худ кардааст.
боз як бозии серголи дигар моҳири ёвон дар ин давр дар майдони худ тими Исфараро қабул кард. Маълум буд ки моҳир дар ин дидор дастаи Исфараро шикаст медиҳад, вале Исфара ҳам ба истилои пеши моҳир сархам накард ва ба ҳар ҳуҷуму аксуламали ҳарифон ҷавоби арзанда медод. Дар қисми аввали бозӣ мизбонон ба голзанӣ шурӯъ карданд ва меҳмонон ҳам дар навбати худ ба голҳои рақибон ҷавоб медоданд. Ана қисмати дуюми бозӣ шадид сурат гирифт. Фурсатҳои хатарнок барои дарвозабони ҳар ду тараф ва зарбаҳои зебои аз масофаи дур аз диданитарин лаҳзаҳои футбол буданд ки мухлисон шоҳиди голҳои зиёд гардиданд. бозиҳои дигари даври ҳаштуми чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои Лигаи Якум ба таври зай сурат гирифтанд. Чӣ гуна ки гуфтем, дастаи Парвоз дар майдони худ дастаи Душанберо бо ҳисоби 7-1 шикаст дод ва дастаи Шодмон бошад дар майдони худ муқобили дастаи ҳамсарҳади худ, яъне дастаи Сардор, як бозии хеле шадидро баромонд ва бо ҳисоби 1-0 ғалаба кард. дастаи моҳир бошад дар муқобили Исфара дар майдони худ як бозии серголро барои мухлисон ба намоиш гузоштанд. футболбозони дастаи моҳир тавонистанд ки дар 90 дақиқа ба задани 4 гол даст ёбанд, вале футболбозони дастаи Исфара ҳам ба 4 голи ҳарифон бо 2 гол ҷавоб гардонинданд. дастаи Сарразм аввалин бор бо ҳисоби калон ғалаба мекунад ва ин муқобили дастаи Сарҳачӣ иттифоқ афтод. футболбозони шаҳри Панҷакен тавонистанд ки дар майдони худ бо ҳисоби 4-0 ғалаба намоянд. дастаи Ёқут бошад дар ин давр ба қавле ҳангома нишон дод. онҳо муқобили дастаи Ҳулбук бо ҳисоби 1-1 мусовӣ намуданд. футболбозони дастаи Сарои Камар бошад дар майдони худ натавонистанд ки дастаи Сомони Данғараро шикаст бидиҳанд ва футболбозони дастаи Сомон бо ҳисоби 1-0 ғалаба ба даст оварданд. ҷадвали умумии мусобиқа баъди даври ҳаштум чунин аст. дастаи Ҳулбук бо 20 имтиёз дар мавқеи аввал ҷойгир аст ва дастаи Парвоз бошад бо 19 имтиёз мавқеи дуюмро ишғол кардааст. вале бояд зикр намоем ки дастаи Парвоз нисбати ҳарифи ҷадвалии худ, яъне Ҳулбук, як бозии кам дорад. дастаи Сомон бошад бо 17 имтиёз мавқеи сеюмро касб кардааст ва дастаи Сарои Камар дар мавқеи чорум қарор гирифтааст. дастаҳои Ёқут ва Сарҳачӣ ҳамчун аутсайдерони мусобиқа дар таҳхонаи ҷадвал қарор доранд. даври нуми чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои Лигаи Якум ба мо бозиҳои хеле шадидро баро хоҳад монд. дастаи Файзкан дар майдони худ дастаи Шодмони Исоро қабул мекунад ва дастаи Ҳулбук бошад дар майдони худ дастаи Сарои Камарро интизор аст. дастаи Исфара бошад бо як дастаи навкори дигар, яъне Ёқути шаҳри Ваҳдат, қуввоозмоӣ мекунад. дастаи Душанбе бошад дар майдони худ дастаи Моҳиро қабул мекунад ва Сарҳачӣ бо Парвоз дар майдони худ дидор анҷом медиҳад. дастаи Сардори шаҳри Турсунзода бошад бо дастаи Саразм рақобат хоҳад кард. акнун фурсати он расид ки рӯйхати нишонзанҳои чемпионатро манзури шумо гардонем. дар 8 даври мусобиқа рӯйхати беҳтарин нишонзанҳои чемпионат ба таври зайл аст. Сафарбек Қурбонов аз дастаи Сомон то ин дам ба задани 4 гол даст ёфтааст ва дар садри рӯйхати мазкур қарор дорад. Сайҳомид Узбекзода аз дастаи Шодмон ин нафар низ 4 гол дорад ва мавқеи дуюмро моли худ кардааст. Шаҳир Норов бошад аз дастаи Файзкан дар баробари футболбозони дигар ба задани 4 гол даст ёфтааст ва мавқеи сеюмро моли худ намудааст. Алинур Ниёзбеков аз дастаи Парвоз 3 гол дорад, Ҳасан Рустамов аз дастаи Ҳулбук 3 гол ва Шоим Боев низ аз дастаи Моҳир ба задани 3 гол даст ёфтааст. ин нашри навбатии барномаи ФАТ буд ки дар такя ба рақобатҳои даври ҳаштуми чемпионати футболии кишвар миёни дастаҳои Лигаи Якум манзури шумо гардид. То нашри навбатӣ хайр.